ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. Чақадар шуд ки видео накарда будам. Навор барои ҳамаи шумоён камтар бошад ҳам консерт адо шудагӣ соли навшсоз. соли нав дар шаҳри кунӣ будам. камтар бошад ҳам пешкаши шумоён гардонидам. ба ҳамаи шумоён якҷон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед дӯстони азиз.